Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. شنونده های ارجمند، به توجه شما محفل ادبی از روی شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل نظام قاسم. Дар гуфтори пешин бо шунавандаҳои азиз бад он ҷо расидем, ки Баҳроми Гур дилмонда аз падар ба мураббиаш Манзар нома навишт ва Манзар ӯро аз сабру таҳаммул андарз дод. Боре дар як базми шоҳона Баҳромро аз хастагии беш сари по хоб бурд ва Яздгир аз ин хашмӣ шуда ӯро ба ҳабси хонагӣ маҳкум кард. Соле ба ин ҳол сипарӣ шуд. Рӯзе фиристодаи қайсари Рум Тайнӯш бо бадраву бардаву боҷи фаровон ба боргоҳи Яздгирд омад. Баҳром аз ӯ хост, ки миёнҷивор аз зиндони падар озодаш кунаду сӯи доягонаш фиристад, магар ки Манзар варо беҳ зимому падар. Чунин ҳам шуд ва миёни падару писар боз ҷудоӣ афтод. Боре шоҳ Яздгирд хост аз марги хеш бидонад. Ахтаршиносон гуфтанд, ки чу бахти шаҳаншоҳ бадрӯ шавад, аз эдар сӯи чашмаи сӯ шавад. Шоҳ савганд хӯрд, ки ҳаргиз ба Тӯс нахоҳад рафт ва ба чашмаи сӯ гузар нахоҳад кард. 3 моҳ гузашту Яздгир бемор шуд. Аз бинияш беист хун мерафт ва пизишкон дар илоҷи дардаш дармонданд. Мӯбадаш гуфт, ки эй шаҳриёр, ту пеши Парвардигор шакокӣ кардию гуфтӣ, ки аз марг мегурезӣ ва инак киштаи он шакокӣ медаравӣ. Чора он аст, ки бо тавбаю надомат сӯи чашмаи сӯ шитобӣ, то Яздон гуноҳат бубахшаду шифо биёбӣ. Шоҳро писанд омад ин сухан ва роҳ пеш гирифт сӯи Тӯси кӯҳан. Пеши чашмаи сӯ сар фуруд овард ва аз Яздон ёд кард. Хуни бинияш хушк шуду вақташ хуш ва боз ба манманӣ кард оғоз. Ҳамоно аз дарё аспе баромад, сурингир чун гуру кӯтоҳлинг, зоғчашм ва чун шери жиён пурхашм. Шоҳ бехабар аз он ки Худо расондааст аспро ва аҷали вай аст он, худкомона пеш рафт. Лаҷомаш зад, ором буд, зинаш ниҳод, ором буд ва чун паси пои ӯ шуд, ки бандадш дум, асп ғуриду ҷуфтаке зад бар сараш, ки яксони замин шуд сару афсараш ва ҳамчунон ҳайратовар ба қаъри дарё ниҳон шуд. Бузургони Эрон, ки Яздгир хору зорашон карда буд, сари турбати ӯ ҷамъ омаданд ва сари тахти кишвар дар андеша шуданд. Гуфтанд, ки аз ин шоҳ нопоктар кас надид, ки ганҷ аз ҳама ниҳон медошту ранҷ бар ҳама арзон. Чора бояд то аз ин тухма дигаре бар сари тахти Эрон наёяд. Даъвогарони тоҷу тахт аз ҳар сӯй сар бардоштанд, вале радону мӯбадон ва паҳлавонону равшанравонони кишвар тоҷро бар сари Хусрав гузоштанд, ки аз тухмаи сарфарозон буд ва аз хайли бениёзон. Чун Баҳроми Гур аз марги падар огоҳ шуд, дилаш пуроҳ шуд ва дар хаёли тоҷ афтод, ки бояд бар ӯ мерасид аз аҷдод. Устодонаш Манзару Нӯмонро ба ёрӣ хосту лашкар орост ва ба чор сӯ тохту мардумро парешон сохт. На танҳо аҳли дашт, балки гарданкашони Руму Чин ва Турку Ҳинду Мукронзамин низ, ки қаламрави Эрон буданд, бо марги шоҳи Яздгир ба тороҷу бедод бархостанд. Эрониён ба Манзари араб нома навишта қатъи бедодиро талаб карданд. Манзар бо ҳидояти Баҳром посухи нома навишт, ки эрониён бояд сарзаминро ба хубӣ ба вориси тахту тоҷ бисупоранд. Баҳрому Манзар фиристодаро гусел карданду лашкар ба Ҷаҳрам оварданд, ки агар ин гиреҳ бо гуфтушунид нашавад боз, ҷанги хунине мешавад оғоз. Инак идомаи достонро бишнавед. Гӯяндаҳо Назри Яздонӣ, Абдурашид Хуҷамқулов, Гулрухсори Сафӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода ва банда. Сухани Баҳром бо эрониён дар бораи шоистагии худ ба подшоҳӣ ва сар тофтани эшон аз он. Чунин гуфт Баҳром: кей меҳтарон, ҷаҳондидаву солхӯрда сарон, падар бар падар подшоҳӣ марост, чаро бахшиш акнун барои шумост? Ба овоз гуфтанд эрониён, ки моро шикебо макун бар зиён. Нахоҳем яксар ба шоҳӣ туро, бару бум моро табоҳӣ туро. Каз ин тухма пурдоғу дудему дард, шабу рӯз бо печишу боди сард. Чунин гуфт Баҳром: коре равост, ҳаво бар дили ҳар касе подшост. Маро гар нахоҳед берои ман, чаро кас нишонед бар ҷои ман? Чунин гуфт Мӯбад, ки аз роҳи дод, на кеҳтар гурезад, на хусравнажод. Ту аз мо яке бошу шоҳӣ гузин, ки хонанд ҳар кас бар ӯ офарин. Се рӯз андар ин кор шуд рӯзгор, ки ҷӯянд аз Эрон яке шаҳриёр. Навиштанд кас номи сад номвар, фурӯзандаи тоҷу тахту камар. Аз ин сад яке номи Баҳром буд, ки ӯ подшоҳи дилором буд. Аз ин сад ба 50 боз омаданд, пур аз чораву пурниёз омаданд. Зи 50 Баҳром буд аз нахуст, агар ҷуст ҷои падар дод ҷуст. Зи 50 30 навиштанд ном, гузинони эрони бо ному ком. Зи 30 низ Баҳром буд пешрав, ки ҳам тоҷвар буду ҳам шоҳи нав. Зи 30 низ карданд Мӯбад 4, ваз он 4 Баҳром буд шаҳриёр. Чу танг андар омад зи шоҳӣ сухан, зи Эрон ҳар он кас ки буду куҳан, нахоҳем гуфтанд Баҳромро, далеру сабуксору худкомро. Хуруше баромад миёни сарон, дили ҳар касе низ гашт андарон. Чунин гуфт Манзар ба эрониён, ки хоҳам ки донам ба суду зиён, каз ин шоҳи носолхӯрда ҷавон, чароед пурдарду хастаравон? Бузургон ба посух биёростанд, басе хастадил порсӣ хостанд. Аз Эрон киро хаста буд Яздигирд, якояк бар он дашт карданд гирд. Якеро бурида ду дасту ду пой, яке монда бедасту пояш ба ҷой. Якеро ду дасту ду гӯшу забон, бурида шуда чун тани беравон. Якеро зи тан дур карда ду кифт, аз он хастагон монд Нӯмон шигифт. Якеро ба мисмор канда ду чашм, чу манзар бидидон баровард хашм. Ғамӣ гашт аз он кор Баҳром сахт, ба хоки падар гуфт кай шӯрбахт, чаро чашми шодит бардӯхтӣ, равонам ба оташ чаро сӯхтӣ? Ҷаҳонҷӯй манзар ба Баҳром гуфт, ки ин бад бар эшон нашояд нуҳуфт. Суханҳо шунидӣ ту посух гузор, ки кундӣ на хуб ояд аз шаҳриёр. Сухан гуфтани Баҳром бо эрониён аз шоистагии худ ба подшоҳӣ. Чунин гуфт Баҳром кай меҳтарон, ҷаҳондида ву кор карда сарон. Ҳама рост гуфтед у зин бадтар аст, падар ро накӯҳиш кунам дар хур аст. Аз ин чошнӣ ҳаст наздики ман, аз ӯ тира шуд рой борики ман. Ки айвони ӯ буд зиндони ман, чу бахшоиш овард яздони ман. Раҳонида тайнӯшам аз дасти ӯй, бишуд хаста коми ман аз шасти ӯй. Аз он кардаам дашти манзар паноҳ, ки ҳаргиз надидам навозиш зи шоҳ. Бадон ху мабодо ки мардум бувад, чу бошад пайи мардумӣ гум бувад. Сипосам зи яздон ки додам хирад, равонам ҳаме аз хирад бархӯрад. Зи яздон ҳамӣ хостам то кунун, ки бошад ба хубӣ маро раҳнамун. Ки то ҳарчи бо мардумон кард шоҳ, бишӯем мо ҷону дил зон гуноҳ. Таносонӣ ву дод ҷӯям ҳама, шубон бошаму зердастон рама. Ба коми дили зердастон зиям, бар оини яздон парастон зиям. Маниш ҳасту фарҳангу рою ҳунар, надорад ҳунар шоҳи бедодгар. Лаимиву кажжӣ зи бечорагист, ба бедодгар бар бибояд гирист. Падар бар падар подшоҳӣ марост, хирадмандиву некхоҳӣ марост. Зи Шопури Баҳром то Ардашер, ҳама шаҳриёрони барнову пир. Падар бар падар бар ниёи мананд, ба дину хирад раҳнамои мананд. Зи модар набера шимерон шаҳам, зи ҳамгавҳарӣ бо хирад ҳамраҳам. Ҳунар ҳам хирад ҳам бузургим ҳаст, савориву мардиву нерӯи даст. Касеро надорам зи мардон ба мард, ба разму ба базму ба ҳар кор кард. Нуҳуфта маро ганҷи оганда ҳаст, ҳамон номдорони хусравпараст. Ҷаҳон яксар обод дорам ба дод, шумо яксар аз дод бошед шод. Паймон кардани эрониён бо Баҳром дар бораи подшоҳӣ ба шарти бардоштани тоҷ аз миёни шерон. Яке бо шумо боз паймон кунам, Забон ро ба Яздон гаравгон кунам. Биёрем шоҳаншаҳӣ тахти оҷ, бараш барниҳем ин гаронмоя тоҷ. Зи беша ду шери жиён оварем, ҳамон тоҷ ро дар миён оварем. Бубандем шери жиён бар ду сӯй, касеро ки шоҳӣ кунад орзуй. Шавад тоҷ баргирад аз тахти оҷ, ба сар барниҳад номбардор тоҷ. Ба шоҳӣ нишинад миёни ду шер, миён шоҳу тоҷ аз бару тахт зер. Ҷуз ӯро нахоҳем кас подшоҳ, агар додгар бошаду порсо. Вагар зин ки гуфтам битобед ёл, гузинед гарданкашеро ҳамол. Ману манзару гурзу шамшери тез, надонанд гурдони тозӣ гурез. Барорем гард аз шаҳаншоҳатон, сарафшон кунем аз бари моҳатон. Бигуфтам шумо низ посух диҳед, бадин доварӣ рой фаррух ниҳед. Бигуфт ину бархост дар хайма шуд, ҷаҳоне зи гуфтораш осема шуд. Ба Эрон раду мӯбаду ҳар ки буд, ки гуфтори он шоҳи доно шунуд, бигуфтанд кин фарраи эзадист, на аз роҳи кажживу нобихрадист. Нагӯяд ҳаме як сухан ҷуз ба дод, сазад гар дил аз дод дорем шод. Кунун он чӣ гуфт ӯ зи шери жиён, ҳамон тахту тоҷи кайӣ дар миён. Гар ӯро бидарранд шерони нар, зи хунаш напурсад зи мо додгар. Чу худ гуфти ин ройро худ ниҳод, ҳамон гар бимирад бибошем шод. Варейдун куҷо тоҷ бардорад ӯй, ба фар аз Фарейдун гузар дорад ӯй. Ҷуз аз шаҳриёраш нахоҳем кас, зи гуфторҳо дод додему бас. Тоҷ бардоштани Баҳроми Гур аз миёни шерон. Гузашт он шабу бомдоди пагоҳ, биомад нишаст аз бари гоҳ шоҳ. Фиристоду эрониёнро бихонд, зи рӯзи гузашта фаровон биронд. Ба овоз гуфтанд пас мӯбадон, ки эй шоҳи донотар аз бихрадон, ба шоҳаншаҳӣ дар чӣ пеш оварӣ, чу гирӣ ба мардиву кундоварӣ? Чӣ пеш орӣ аз доду аз ростӣ, каз он гум шавад кажживу костӣ? Чунин дод посух ба фарзонагон, бадон номдорону мардонагон, ки бахшиш биафзоям аз гуфтугӯй, бикоҳам зи бедодиву ҷустуҷӯй. Касеро куҷо подшоҳӣ сазост, заминро бар эшон бубахшем рост. Кеҳонро бидорам барою ба дод, чу эмин кунам бошам аз дод шод. Касеро ки дарвеш бошад ҳаниз, зи ганҷи ниҳода бубахшем чиз. Гунаҳ кардаро панд пеш оварем, чу дигар кунад банд пеш оварем. Сипаҳро ба ҳангом рӯзӣ диҳем, хирадмандро дилфурӯзӣ диҳем. Ҳамон рост дорем дил бо забон, зи кажживу торӣ бупечам равон. Касе ку бимирад набошадш хеш, ваз ӯ чиз монад зи андоза беш. Ба дарвеш бахшам наёрам ба ганҷ, набандам дил андар сарои сипанҷ. Ҳама рой бо кордонон занам, ба тадбир пушти ҳаво бишканам. Зи дастур пурсем яксар сухун, чу кори навафканд хоҳем бун. Касе ку ҳами дод хоҳад зи ман, наҷӯям парогандани анҷуман. دهم داد آن کس که او داد خواست، به چیز نرانم سخن جز براست. مکافات سازم بدان را ز بد، چنان کز ره شهریاران سزد. بدین پاک یزدان گوای من است، خیرت بر زبان کد خدای من است. همان موبدان موبد و بیخردان، بزرگان و کارآزموده ردان. با آواز گفتند ما بنده ایم، به فرمان و رایت سرافگنده ایم. پس آنگه چنین گفت بهرام شاه، که ای بیخردانی نماینده راه. بر این کار اگر سال 100 بگذرد، نپیچم ز گفتار جان و خیرد. ز میراث بیزارم و تاج و تخت، وزان پس نشینیم بر شور بخت. شنیدند از او این سخن موبدان، بزرگان و بیدار دل بیخردان. ز گفتی گذشته پشیمان شدند، گنه کردگان سوی درمان شدند. به آواز گفتند یک با دگر، که شاه بود زو سزاوارتر. به مردی و گفتار و رای و نژاد، از این پاکتر در جهان کس نزاد. زداد آفریده است ایزد ورا، مبادا که کار بود بد ورا. همه نیکویی ها بیابیم مزوی، به خورد و به شادی درآریم روی. به گفتار اگر هیچ تاب آوریم، خیرد را همی سر به خواب آوریم. بدین برز بالا و این شاخ و یال، به گیتی کسی نیست وی را حمال. اگر خود بگیرد سری گاه خویش، به گیتی کی باشد ز بهرام بیش. از این پس ز ایرانیانش چی باک، چی ما پیش او در چی یک مشت خاک. به بهرام گفتند که فرمند، به شاهی توی جان ما را پسند. ندانیست مردم هنرهای تو، نه گفتار و نه دانش و رای تو. چو خسرو که بود از نژاد پشین، به شاهی برو خواندیم آفرین. همه زیر سوگند و بند ویم، به سوگند زیر گزند ویم. گر او زین سپس شاه ایران بود، همه مرز در جنگ ویران بود. گروه به بهرام باشند شاد، ز خسرو دیگر نیمه گیرند یاد. زداد آنچنان به که پیمان توست، وزان پس جهان زیر فرمان توست. بهانه همان شیر جنگ است و بس، وزان پس بزرگی نجویند کس. بدان گشت بهرام هم داستان، که خود آورید آنچنان داستان. چنین بود آیین شاهان راد، که چون نو بود شاه فرخ نژاد. بری او شدی موبد موبدان، ببردی سه بینادل از بخردان. همو شاه برگاه بنشاندی، بر آن تخت بر آفرین خواندی. ببردی به نزدیک او تاج زر، از او یافتی زیب و آیین و فر. نهادی کلاه کیی بر سرش، بسودی به شادی دروغ بر برش. وزان پس هر آن کس که بردی نثار، به خواهنده دادی همه شهریار. به موبد سپردند پس تاج و تخت، به هامون شد از شهر بیدار بخت. دو شیری ژیان داشت گستهم گرد، به زنجیر بسته به موبد سپرد. ببردند شیران جنگی کشان، کشنده شد از بیم چون بیهوشان. ببستند بر پایه تخت عاج، نهادند بر گوشه عاج تاج. جهان نظاره بر آن تاج و تخت، ки то чун буд кори پیروز بخت. رفتن بهرام و خسرو به هامون و کشتن بهرام شیران را و بر تخت نشستن. چو بهرام و خسرو به هامون شدند، بر شیر با دل پر از خون شدند. چو خسرو بدید آن دو شیر ژیان، نهاده یکی افسر اندر میان. بدان موبدان گفت تاج از نخست، سزاوار آن شد که شاهی بجست. و دیگر که من پیرم و او جوان، به چنگال شیر ژیان ناتوان. به این کار او پیش دستی کند، ز برنایی و تندرستی کند. بدو گفت بهرام کار رواست، نهانی نداریم گفتاری راست. یکی گرزه گاوسر برگرفت، جهانی بدو مانده اندر شگفت. بدو گفت موبد که ای پادشاه، خردمند و با دانش و پارسا، همه جنگ شیران که فرمایدد، بجز پادشاهی چه افزایدد؟ تو جان از پی پادشاهی مده، تند را به خیره تباهی مده. همه بیگناه مو این کار توست، جهان را همه دل به بازار توست. بدو گفت بهرام که دین پژو، تو زین بیگناهی و دیگر گروه. هم آورد این نره شیران منم، خریدار جنگی دلیران منم. بدو گفت موبد به یزدان پناه، چو رفتی دلت را بشوی از گناه. چنان کرد کو گفت بهرام شاه، دلش پاک شد توبه کرد از گناه. همی رفت با گرزه گاو روی، چو دیدند شیران پرخاش جوی. یکی زود زنجیر بگسیست و بند، بیامد بر شهریار بلند. بزد بر سرش گرز بهرام گرد، ز چشمش همه روشنایی ببرد. بر دیگر آمد بزد بر سرش، فرو ریخت از دیده خون بر برش. جهاندار بنشست بر تخت عاج، به سر برنهاد آن دل افروز تاج. بشد خسرو و برد پیشش نماز، چنین گفت که ای شاه گردن فراز. نشستی تو برگاه فرخنده باد، یلان جهان پیش تو بنده باد. تو شاهی و ما بندگان توییم، به خوبی فزایندگان توییم. به یزدان پناهیم کو بود پناه، نماینده راهی گم کرده راه. بزرگان بر او گوهر افشاندند، بر آن تاج نو آفرین خواندند. ز گیتی برآمد سراسر خروش، به آذر بد این جشن روز سروش. که بهرام بگریفت شاهنشهی، بهی جست از آن تخت و آن فرهی. برآمد یکی ابر و شد رما، همی برف بارید از ابر سیاه. نه دریا پدید است و نه دشت و راه، نبینم همی بر هوا پر زاغ. حواصل فشاند همی هر زمان، چه سازد همی این بلند آسمان. نماندم نه مقصود و هیزم نه جو، نه چیز پدید است تا جو درو. بدین تیرگی روز و حول خراج، زمین گشته از برف چون کوه عاج. همه کارها شد سر اندر نشیب، مگر دست گیرد به چیز حبیب. کنون داستانی بگویم شگفت، کزان برتر اندازه نتوان گرفت. Подшоҳии Баҳроми Гур 63 сол буд. Нишастани Баҳром бар тахт ва андарз кардан ба сардорон. ва номаҳо бар меҳтарӣ навиштам. Чу бар тахт биншаст Баҳроми Гур, ба шоҳӣ бар ӯ офарин хонд ҳур. Парастиш гирифт офаринандаро, ҷаҳондори бедори бинандаро. Худованди пирӯзиву бартарӣ, худованди афзуниву камтарӣ. Аз он пас чунин гуфт кин тоҷу тахт аз он ёфтам кофаридааст бахт. Бадӯ дорам умеду зӯям ҳарос, ва зӯ дорам аз некӯиҳо сипос. Шумо ҳам бадӯ низ нозиш кунед, бикӯшед то аҳди ӯ нашканед. Забон баркушоданд эрониён, ки бастем мо бандагиро миён. Ки он тоҷ бар шоҳ фархунда бод, ҳамеша дилу бахти ӯ зинда бод. Ваз он пас куҷо офарин хонданд, ҳама пеши ӯ гавҳар афшонданд. Чунин гуфт Баҳром: эй саркашон, зи неку бади рӯз дида нишон. Ҳама бандагони муэзид якест, парастиш ҷуз ӯро сазовор нест. Зи бад рӯз бебим дорематон, ба бадхоҳ ҳоҷат наёрематон. Бигуфтину аз пеш бархостанд, бар ӯ офарини наворостанд. Шаби тира буданд бо гуфтугӯй, чу хуршед бар чарх бинмуд рӯй. Ба ором биншаст баргоҳ шоҳ, бирафтанд эрониён борхоҳ. Чунин гуфт Баҳром бо меҳтарон, ки эй номдорону некахтарон, ба яздон гироему ромиш кунем, нанозему дил аз ҷаҳон барканем. Бигуфтину аспи гавон хостанд, каи боргоҳаш биёростанд. Се дигар чу биншаст бар тахт гуфт, ки расми парастиш набояд нуҳуфт. Ба ҳастии яздон гувоҳӣ диҳем, равонро бадин ошноӣ диҳем. Биҳишт асту ҳам дӯзаху растахез, зи неку зи бад нест моро гурез. Касе кӯ нагарвад ба рӯзи шумор, марӯро ту бо дину доно мадор. Ба рӯзи чаҳорум чу бар тахти оҷ, ба сар барниҳод он писандида тоҷ. Чунин гуфт каз ганҷ ман як замон, наям шод каз мардумам шодмон. Наям хостори сарои сипанҷ, на аз бозгаштан ба тимору ранҷ. Ки он аст ҷовиду ин раҳгузар, ту аз оз парҳезу андӯҳ махӯр. Ба панҷум чунин гуфт каз ранҷи кас, наям шод то бошадам дастрас. Ба кӯшиш биҷӯем хуррам биҳишт, хунук он ки ҷуз тухми некӣ накишт. Шашум гуфт бар мардуми зердаст, мабодо ки ҷӯем ҳаргиз шикаст. Сипаҳро зи душман таносон кунем, бадандешагонро ҳаросон кунем. Ба ҳафтум чу биншаст гуфт эй меҳон, хирадманду бедору дида ҷаҳон. Чу бо мардуми зуфт зуфтӣ кунем, ҳама бо хирадманд ҷуфтӣ кунем. Ҳар он кас ки бо мо насозанд гарм, бадӣ беш аз он бинаду каз падарм. Ҳар он кас ки фармони мо баргузид, ғаму дарду ранҷаш набояд чашид. Ба ҳаштум чу биншаст фармуд шоҳ, ҷавонӯйро хонд зон боргоҳ. Бадӯ гуфт Наздики ҳар меҳтаре, ба ҳар номдоре ва ҳар кишваре яке нома бинвис бо меҳру дод, ки Баҳром бар тахт биншаст шод. Худованди бахшоишу ростӣ, гурезанда аз кажживу костӣ, ки бо фарру бурз асту бо меҳру дод, нагирад ҷуз аз пок додор ёд. Пазируфтам онро ки фармон барад, гуноҳон бисечад ки дармон барад. Нишастам бари тахти Фаррух падар, бароини Таҳмураси додгар. Ҷуз аз ростӣ нест бо ҳар касе, агар чанд аз ӯ кажжӣ ояд басе. Ба дод аз ниёгон фузунӣ кунам, шуморо бадин раҳнамунӣ кунам. Бар он дини Зардушт пайғамбарам, зирои ниёгони худ нагзарам. Ниҳам дини Зардушти пешин барӯй, Бироҳим пайғамбари ростгӯй. Ҳама подшоҳед бар мони хеш, нигаҳбони марзу нигаҳдори кеш. Ба фарзанду зан бар ҳамон подшоҳ, хунук мардуми зираки порсо. Нахоҳем оганд мо зар ба ганҷ, ки аз ганҷ дарвеш монад баранҷ. Гар эзид маро зиндагонӣ диҳад, ваз он ахтарон безиёнӣ диҳад, яке ромиши нома хонед низ, каз он ҷовидон арҷ ёбеду чиз. Зи мо бар ҳама подшоҳе дуруд, ба вижа ки меҳраш бувад тору пуд. Ниҳоданд бар номаҳо бар нигин, фиристодагон хост бо офарин. Бирафтанд бо номаҳо мӯбадон, саворони бинодилу бихрадон. Падруд гуфтани Баҳроми Гур Манзару Нӯмонро ва бахшидани боҷи боқӣ ба эрониён. Дигар рӯз чун бардамид офтоб, биполуд кӯҳу биёлуд хоб. Ба наздики Манзар шуданд ин гурӯҳ, ки Баҳром аз эшон ҳаме буд сутӯҳ. Ки хоҳишгарӣ кун ба наздики шоҳ, зи кирдори мо то бубахшад гуноҳ. Бубахшид агаршон басе буд гуноҳ, ки бо гавҳару додгар буд шоҳ. Биёрост айвони шоҳаншаҳӣ, бирафт он ки будаш беҳиву меҳӣ. Ба се рӯз ҷашну маю сур буд, ғам аз кохи шоҳи ҷаҳон дур буд. Ваз он пас дари ганҷ букшод шоҳ, ба динору дебо биёрост гоҳ. Ба аспу ситому ба хафтони ҷанг, зи буву зи ҳар гавҳаре ранг ранг. Саросар ба Нӯмону Манзар супурд, ҷувонӯй рафт он бадешон шумурд. Биёвард пас хилъати хусравӣ, ҳамон аспу ҳам ҷомаи паҳлавӣ. Ба Хусрав супурданду бинвохташ, бари гоҳи фархунда биншохташ. Шаҳаншаҳ зи Хусрав ба нарсӣ расид, зи тахт андар омад ба курсӣ расид. Бародарш буд якдилу якзабон, аз ӯ камтар он номдори ҷавон. Варо паҳлавон кард бар лашкараш, бадон то ба оин бувад кишвараш. Бифармуд пас то Гӯшаспи дабир, биомад бари шоҳи мардумпазир. Ҷавонӯи бедор бо ӯ ба ҳам, ки наздики ӯ буд шумори дирам. Дабирони доно ба девон шуданд, зи баҳри дирам пеши кайвон шуданд. Ки ӯ буд доно бадон рӯзгор, шумори ҷаҳон дошт андар канор. Бирафтанд яксар ба оташкада, ба айвони наврӯзу ҷашни сада. Ҳама мушк бар оташ афшонданд, ба Баҳром бар офарин хонданд. Вазон пас фиристод корогаҳон, бадон то бигарданд гирди ҷаҳон. Касеро куҷо ронда буд Яздгирд, биҷусту ба як шаҳрашон кард гирд. Бадон то шавад номаи шаҳриёр, ки озодагонро кунад хостор. Фиристод хилъат ба ҳар меҳтаре, бубахшид бо бадрашон кишваре. Чу фармонаш омад ба гетӣ ба ҷой, мунодигаре кард бар дар ба пой, ки эй зердастони бедори шоҳ, зи ғам дур бошеду дур аз гуноҳ. Зи гетӣ ба Яздон паноҳеду бас, ки доранда ӯй асту фарёдрас. Ҳар он кас ки бугзид фармони мо, напечад сар аз роҳу паймони мо. Бар ӯ некӯиҳо ба афзун кунем, зи дил кинаву оз берун кунем. Ҳама шаҳри Эрон ба гуфтори ӯй, бирафтанд шодону дил роҳҷӯй. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ шунидед. Таҳиягар Хайрулло Иброҳим, муназзими овоз Маърифати Холиқ, садобардор Барнои Низом. Шоду пирӯз бошед.